муштарӣ даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. Сабаби сирхи чишмон, сабаби гирияҳом, сабаби қадарном, сабаби мисраҳом. Фирдавсим шинохтем, рӯи ошиқи чашмотон, фирдавси чашсиҳо гуфтаам ачи май даст додам номусалмон беинсоф ҷавоним зери под намондам зурум омад дарди дурид ба навиштуму хондум ту чашсиҳои мавбиди данём орзуву ҳавасон эмайда чам сабзинам ба зебом нафасом бадайти пардаи сар интихоби чашмом ранги кандагӣ талхи машом ашки шур бари рум рӯзои якхела шабои якранг пур карда дуруни бела бепадараш нарехтум барот гирён накардым болои дил потамонди беинсоф хаб накардым чанд қиҷоқ чанд тира диди неке бо намондак дилам дарди деш накард силам молия масирам аввал афсус бад ёдиш ба хайр ки я вақто ҳаваси мола мардум мехӯрдан сарам рӯи зонувот бид навозиш мекай муҳома эхадо баргардон ёд кардам у рӯзома у бамдар беимона ё алота бихирама агар да азор мисраи дигар хонуму намефаҳма у бепадар касофат нали танфурӯш у хотили ишқ орзуомо наҳама шаккеш садқаи чашмои сиёд кишти махай бас кирка дига чӣ мехоҳӣ ай маҳар шавгирён мастамаку хотирота бар ба худо шаво хода чашм намия хору хазон дили дардмандо чаша мишқамия сартем бахто басд нест олиам дилет хинак нашид мон ба дарди худам марам басир хела азоб кашид мара дардат хаста накард яке хаста нашай ай худат мондум айдата мону мохи бад чӣ меша ба худо ки марозиям данчи азобам додангир монаар шавдат кашамат ба азур дамгир бало паси гиряҳом аҳамият нате овоз ма бало паси ҷони ҷавонем ки да азобай наги дардой додата ки уже ма доодатай тера азобо чиринай дардат ма дароатай дехасам бош марози мон ба умре дорам сӯзам мон монанди чашмакои сиёд сиёд шава рӯзам соли сеюмам гузашт ма дардат ба ниқ нашид ин қадар мисрои эфирик бари ту бахшид соли сеюм гузашт дӯздорим зарае кам нашид соли сеюм гузашт ба дуду белат грам нашид сарит